салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барса ТВ. 6 феврал Барселона дар майдони худ бо яке аз рақибони ашадии худ дастаи Атлетико Мадрид бозӣ мекунад. роҳбарияти Барселона тамоми сайу кӯшишашонро ба харҷ доданд то ки ҳамаи маҳдудиятҳое ки барои мухлисон ҷорӣ гардида буд бекор карда шуд ва Камп Nou акнун расман иҷозаи 100% аз мухлисон пур шуданро гирифт. Якчанд оморро пешкаши шумо менамоям ва баъдан мегузарем ба ҳолати дастаҳо. Барселона дар мавсими имсола дастае аст ки футболбозонаш бештар аз ҳама бо сар гол заданд ки ин хеле барои дастаи каталонӣ ғайримуқаррарӣ мебошад. чунин оморро Барселона аз мавсими солҳои 2003-2004 нишон надода буд. илова бар ин Барселона дар 7 бозии охире ки дар меҳмонӣ барпо кардааст дучори мағлубият нагаштааст ки дар топ чемпионатҳои Аврупо фақат Манчестер Сити ва Аталанта аз Барселона дида бозиҳои бемағлубият зиёдтар доранд. мегузарем ба вазъи дастаҳо. аз шумо бародарон мисли ҳарвақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш хело шавқовар мегузарад. дӯстон, футболи дастаҳои баргашт ва ин маънои онро дорад ки моро то рақобатҳо интизор аст. қаҳрамони ҳозираи Франсия Лил қувваи худро бо ПСЖ месанҷад. дар Бундеслига Боруссия Дормунд Байерро пешбоз мегирад. дар Испания ду дастаи дар буҳронзада Барселона ва Атлетико қувваозмоӣ мекунанд. оё дастаи хави метавонад ба рақиби ашадии худ ғолиб барояд? тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТВ. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барселона назар ба тамоми дастаҳои Испания ва топ чемпионатҳои Аврупо унвонҳои қаҳрамонӣ зиёдтар дорад ки то ҳол рекорди ин бошгоҳро ягон даста шикаст дода натавонистааст. аз рӯзи ташаккули мусобиқоти Ла Лига каталониҳо ягон бор ин мусобиқотро тарк накарданд ва ҳамеша бо дастаи Реал Мадрид барои медали тиллоии Ла Лига мубориза мебурданд. вале мутаассифона дар ин мавсим бузургтарин дастоварде ки каталониҳо ба он ноил шуда метавонанд ин иштирок дар Лигаи чемпионҳои соли оянда аст. дар 5 бозии охири Ла Лига Барселона 3 ғолибият ва 2 мусовӣ дошта бо касби 35 имтиёз ҳоло дар зинаи панҷум қарор дорад. Атлетико дар аввали мавсим яке аз фаворитҳои асосӣ барои унвони қаҳрамонии мавсими имсолаи Ла Лига маҳсуб мешуд ва дар ҷадвал дар ҷои аввал қарор дошт. баъдан оҳиста имтиёзҳояшро аз даст додан шурӯъ кард ва ҳатто дар бозиҳо бо аутсайдерон Атлетико ё мусовӣ мекард ё мағлуб мегардид. баъди 4 силсила бозиҳое ки дар онҳо Атлетико мағлуб гардид дастаи Райо Великаноро шикаст дод ва баъдан бо Виларреал мусовӣ намуда дастаи Валенсияро бо ҳисоби 3-2 шикаст дод. дар ҷоми Испания низ Атлетико аз дастаи Реал шикаст хӯрд ва дар суперҷоми Испания бошад аз дастаи Атлетик. дар ҷадвали мусобиқоти Ла Лига шогирдони Диего Симеоне бо касби 36 имтиёз дар ҷои 4 қарор доранд. бояд қайд намоям ки Диего Симеоне аз рӯзе ки баъиси сармураббии Атлетико таъин гардааст ягон бор Барселонаро дар Камп Nou шикаст надодааст. дар 14 бозие ки мутахассиси аргентинӣ дар майдони Барселона барпо намуд 7 мусовӣ ва 7 мағлубият дорад, 0 ғалаба. то ҳол ғалабаро дар Камп Nou орзу мекунад фақат. шумоли ғалабааш дар Камп Nou мисли сари Зейниддин Зидан аст. бори охир Атлетико Барселонаро расо 16 сол пеш 5 феврали соли 2006 дар Камп Nou шикаст дода буд. ҷаноби Симеоне дар мусоҳибаи худ пеш аз бозӣ ба рӯзноманигорон гуфтааст ки мағлуб накардани ман Барселонаро дар майдонаш фақат аз рақамҳо иборат аст ки шумо онро омӯхтед ва ин рақамҳоро ман дар бозии навбатӣ мешиканам. дар ёд дорам ки соли 2016 хави иброз намуда буд ки услуби бозии ман бар зидди топ клубҳо ва он дастое ки ҳамла зиёд мекунам ба кор намеояд. фарду мебинем акнун ки аз дасти хави чӣ меояд. аз 8 ҳамлагараш сегонаи беҳтаринашро интихоб намояд ва ман услубамро ба ӯ нишон медиҳам. Симеоне ошкоро хавиро таҳдид дорад ва ба ин асосам дорад. бадбахтона Мемфис Депай то ҳол барқарор нашудааст ва дар ин бозӣ иштирок карда наметавонад. ва бозам бадбахтона Усман Дембеле ягон дард надорад ва бо пофишории хави Дембеле дар ин бозӣ иштирок мекунад. чуноне ки мо огаҳем Атлетико дастае аст ки барои тӯбро соҳиб шудан хеле зиёд фишор меоранд ва то охирин сабзаи майдон мубориза мебаранд. чуноне ки дар замони Мессию Неймар Суарес алафҳои майдонро баъзан вақтҳо муҳофизат
ҳимоятгаронаш мехӯрданд. Бо Барселона онҳо ҳамеша баробар бозӣ мекунанд ва хеле зиёд ба аксулҳуҷум мегузаранд ва 12 нафара бо сармураббиашон дар хатти дифоъ автобус мегузоранд. Бозӣ бо Атлетико барои Барселона имкони зинаи иштирок дар Лигаи Чемпионҳоро касб намудан медиҳад ва ҳамагӣ як имтиёз камтар аз Атлетико доранд. Интизор меравад ки дар Камп-Ноу наздики 75 000 мухлис ояд ва Хави бояд бо интихоби ҳайаташ ва натиҷаи бозиаш мухлисонро шарманда насозад. Идора кардани тӯб, зуд ба ҳуҷум гузаштан ва аз камтарин фурсати гол задан истифода кардан ба Барса кафолати ғалаба медиҳад. Шумо дар бораи ин бозӣ ва натиҷаи он чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Бародарон, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайбат чорча дар панои Аллоҳ.